ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар маркази ноҳия Рӯдакӣ қарор дорем. Дар инҷо ҳукумати ноҳия Рӯдакӣ, парчам, нишон, аз ин тараф бошад бозор ва дар инҷо бошад мактаб. Дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. кӯчаи Наврӯз аз раи Калон то хонаи тақрибан 300 метр. бисёр бад гап намезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар ин тараф бошад маркази ноҳия Рӯдакӣ, ҳукумат. Тақрибан 300 метр аз марказ то худи ҳавлия мебошад. дар ин тараф як 4 мактаб, чандта садик ва дигар чизҳои даркорӣ. аз ин тараф бошад беморхонаи Калон ва худи ҳавлии фурӯши марҳамат ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз иборат аз 9.5 сотиқ замин, яъне қариб 10 сотиқ замин дорад. 4 дархона, ошхона, дегдонхона, 2 склад, албатта ки ҳоҷатхона ва ҳамун ва оғилхонаам дорад дӯстони азиз. барқи сефаза, якчанд линияи об, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% нав, ҳама ҳуҷҷатҳояшро тайёр кардагианд дӯстони азиз ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. маркази ноҳияи Рӯдакӣ, наздики ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед ҳавли 4 кунҷа аст дӯстони азиз. бинои асосӣ, дар ин бино 4 дархона ва ҳаммом аст дӯстони азиз. дар ин тараф якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, дар инҷо бошад боз 2 ҳуҷраи дигар, мана ҳамин ошхона, веранд, дегдонхона, якум склад, дуюм склад, ҳоҷатхона ва аллакай оғилхона мешавад дӯстони азиз. худи ҳавли тамошобинони гиромӣ 4 кунҷа ҳаст. мана ҳамин гуна сарҳадаш мебошад. боз камтарак дар он ҷо бо кармашак ҳаст. чӣ хеле ки мебинед боғам, яъне агарот ҳам дорад. марҳамат. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ба навор намегирем, омада аз пешӣ мебинен. шурӯъ мекунем аз дуюм ҳуҷра. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. хона дӯстони азиз бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, даруни бино дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра, ошхона. ин хона дӯстони азиз ҳам тёпли пол дорад ва ҳам отопления дорад дӯстони гиромӣ. яъне мана ҳамин коридор тёпли пол дорад ва ин ҳуҷраам тёпли пол дорад дӯстони гиромӣ ва боз катёл кардагӣ, яъне отоплениям кардагӣ дӯстони гиромӣ. катёл ҳаст. мана ҳамин переключателёи тёпли пол мебошад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо боз ҳаммом аст. ва ин охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи Калон аст дӯстони азиз. ва дар ин ҷо ошхона. ошхона боз дари алоҳидаам дорад. дар ин ҷо веранд, ҷои истироҳат. дар ин ҷо бошад дегдонхона дӯстони азиз. дуюм ошхонаам гӯем мешавад. якум склад, дуюм склад ва ин ҷо дӯстони азиз оғилхона. ман ҳамин хел сарҳади ҳавлӣ меравад дӯстони гиромӣ то охира сарҳади ҳавлӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва инам бошад давоми оғилхона. мана ҳамин гуна сарҳади ҳавлӣ. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз $120,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд.
аз номи канали дом тиҷе барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, қариб 10 сотиқ замин 4 дар хона дар маркази ноҳияи рудакӣ, наздики ҳукумати ноҳияи рудакӣ, тақрибан 300 метр то ҳукумата мебошад. як чандта мактаб, чандта садик, беморхонаи калон ва дигар чизҳои даркорӣ, стадион, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. дӯстони азиз, минтақаи хуб мебошад. марҳамат. ва хона дӯстони гиромӣ ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам алиш мешавад. бо хона дар шаҳри душанбе вариантҳоро пешниҳод кунед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақами 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.